ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Тамошобинони гиромӣ, инҷо барои шумо як влоги ҷолиб омода кардам. Марҳамат, тамошо кунед, лайк ва дастгирия фаромӯш накунед. Бонувони азиз, хеле ки аксарият медонед, ман ғайри тарбияи фарзандон боз дар ширкати Атомӣ ҳам кор мекунам ва якояки шуморо ба кор ба ширкати бонуфузи Атомӣ даъват менамоям. дар ширкати Атомӣ ғайри кор ва фаъолият кардан шумо метавонед маҳсулотҳои босифатро, баъдҳои беҳтаринро барои худатон, барои фарзандонатон дастрас намоед. ман ҳам инчунин маҳсулотҳои беҳтаринро аз ҳамин ширкат барои аҳли пайвандонам харидорӣ мекунам. яке аз маҳсулотҳои беҳтарини ин ширкат ин витамин С аст. ҳам барои худам ва ҳам барои фарзандонам истифода мебарам. тарзи истеъмол кардани витамин С: дар дохили зарфи обдор, оби ширгарм 3-4 пакетики витамин С-ро илова мекунам ва дар давоми рӯз фарзандони ман 1 стаканӣ истеъмол мекунанд. витамин С чун антиоксидант организми моро аз вирусу инфексияҳо ҳимоя мекунад. баъди илова кардани витамин С маззаи об тамоман дигаргун намешавад, яъне ки на маззаи турушӣ медиҳад, на маззаи ширинӣ. метавонед барои кӯдаконатон диҳед. чӣ хеле ки гуфтам, иммунитети кӯдаконро баланд мекунад. бахайр апа хоҳарони азиз, имрӯз як намуд пироги болаззат омода мекунем. ҳам тез тайёр мешавад, ҳам ингредиентҳои бисёр лозим нест. барои ин ба мо равған лозим, тухм,